раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода бо президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ мулоқот намуд. Маҳмадтоҳир Зокирзода қабл аз оғози суҳбат салому эҳтиром ва орзуҳои неки пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба ҷаноби Саид Иброҳим Раисӣ расонида гуфт, ки мехоҳам ба шумо ва роҳбарияти олимақоми ҷумҳурии исломии Эрон барои даъвати ҳайати расмии парлумони тоҷикистон ва истиқболу пазироии самимона изҳори миннатдорӣ намоям. Зикр шуд, ки густариши муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории мутақобилан судманд бо ҷумҳурии исломии Эрон яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта, ҳарду давлат дар минтақа низ манфиатҳои зиёди муштарак доранд. маҳз ҳамин омил ва пайвандҳои ногусастании таърихию фарҳангӣ моро водор месозанд, ки ба ҳамкории судманд ҳарчи бештар рушду густариш бахшем. Маҳмадтоҳир Зокирзода иброз дошт, ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳамкории судманд бо ҷумҳурии исломии Эрон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, тавассути гурӯҳҳои дӯстӣ масъалаҳои марбут ба қонунгузорӣ, густариши робитаҳои иқтисодӣ ва дигар масъалаҳои муҳимро мавриди баррасӣ қарор медиҳад. Бо ин ҳадаф миёни маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон гурӯҳи дӯстӣ ташкил шудааст. ҳамчунин Маҳмадтоҳир Зокирзода бо раиси маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Боқир Қолибов мулоқот намуд. раиси маҷлиси намояндагон зимни мулоқот изҳор дошт, ки то имрӯз миёни Тоҷикистон ва Эрон беш аз 160 санади муҳими давлатӣ ба имзо расиданд, ки муносибатҳои ду кишвари дӯст ва ҳамзабонро ҳамоҳанг ва дурнамои онҳоро муайян месозанд. раиси маҷлиси намояндагон роҷеъ ба масъалаҳои байни парлумонӣ гуфт, ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон ҷиҳати густариши муносибатҳои байни парлумонӣ соли 2011 пояи қарордодию ҳуқуқии ҳамкории дуҷонибаро бо имзои ёддошти тафоҳуми ҳамкории байни парлумонӣ устувор намуданд. имрӯз мо метавонем дар ҷодаи табодули ҳайатҳои байни парлумонӣ, омӯзиши таҷрибаи пешқадами якдигар дар низоми қонунофарӣ ва иттилоотонӣ ба ҳамкории судманд тақвият бахшем. раиси маҷлиси шӯрои исломии ҷумҳурии исломии Эрон Муҳаммад Боқир Қолибов хостори тақвияти ҳамкории маҷлисҳои ду кишвар аз тариқи фаъол намудани гурӯҳҳои дӯстии муштарак гардид. раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмадтоҳир Зокирзода дар маросими савгандиёткунии президенти тозаинтихоби ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ, ки дар шаҳри Теҳрон баргузор гардид, дар баробари намояндагони воломақоми кишварҳои дунё иштирок намуд. ёдовар мешавем, ки маросими савгандиёткунии президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ дар ҳузури 265 меҳмон аз 115 кишвар баргузор шуд. дар маросими савгандиёткунии президенти ҷумҳурии исломии Эрон президенти давлати исломии Афғонистон, сарвазири Арманистон, сарвазири Алҷазоир, раиси Думаи давлатии Федератсияи Россия, сарони парлумонҳои Покистон, Тоҷикистон, Узбекистон, Озарбойҷон, Туркия, Нигерия, инчунин вазирони корҳои хориҷии кишварҳои чун Умон, Кувайт ва дигар кишварҳо иштирок намуданд.